Бош, бош. Эй мардак. Шигри мардак. Бош, бош, бош. Рӯзи дароз да ҳама оғул чӣ кор мекарда боша кати ҳамун хароша? Бош. Рӯзи дароз дар дарани ҳама оғул кати ҳамун хараш саргардона. Мардаке. Бош. Эй мардак, э дар дарани ҳама оғул чӣ кор мекунӣ рӯзи дароз дар пеши ҳамун хар гов мола ку ман бировардам? А мардак. Во, зана корума фаҳмӣ чӣ? Ози, ози, ози. Э мардак дар куҷой дар оғили хар 2 соат чи дар ай оғили хар намебарӣ? Гов мола ку ман бировардам. Хара ҷил задам, кар кардам ша. Рӯзу дароз мекунӣ. Охи ҷил задам ша. Рӯзу бега ҳаями хар кати. Чӣ буд охи? Тенҷи буд? Тенҷи мардак? Тенҷи? Ай оғили хар биромадӣ тасмата соз дорӣ? Дил таду набар занаҷон. Ман оғул омадам, чӣ омадам? Ҳоҷатхона омадам. Кадоме да ҳоҷатхона дар адилам қилф карда. Як соат нигоҳ кардам, дига успел накардам. Оғули хар рафтӣ баъд? О, оғул дар рафтам, баъд ҳамҷа хай ҳоҷат кардам. Ай худоро шукр мардаке. Ман дига чӣ фикр кардаистам? Хай дига фикр на, хеле вайна ман бачаи тоза, мардак тоза, ман ранг ман мардак тоза нест. Хай хар кардем. Рӯзи омадагии мардак фақат кори шумо ҳамин оғили хар, кати харат саргардонӣ. Гов мола ҳамаша ман мекунам, не ки шуморо фақат дар пеш хар мебинам. О шумо мара гирифтагин ё хартона гирифтагин? Рост бугум занак, аввал ман хара гирифтагиям. Чӣ? Ана гул боғи ба боғ, ана мерам ба сироғ. Будро, дар ҳамин ҳавои хунук дар берун. Биё мардак. Э, ине, ине, э! Ҳамин занак рӯз то бега кош Усман лоло попаву дарам пеши оина сурма Усман мекунад. Э, о мардак куд омада аҷод бихе ҳамин занак ақл нест то омадаи. Э, ҳамин дар дуромад фақат дар ҷағ-ҷағ мекунӣ. Об бузган биши охи. Хайна ман ғирғир намекунам. Мегзарам мешинам. О чира бихӯрам? Дар ҳамин замини қоқ чира бихӯрам? Заҳраи марги охи намеёри шуда аҷо, ақлан аҷош намехеза. И сару формаи либос ира би. Як кас надонам мега клуб омадагия. Э тамоман эҳтиёт нисбат шавҳар намонда. Ҳамин занакҳои замона ман дилм томан аз шумо монд. Э рӯз то бегара меёри басгили дугона таво. Ина чӣ ном дошт дугона дигар басгулу сумбулу уна ӯ зани бобои шаман аку чаман. Рӯз то бега кортон лағлақ. Охай биёр ягон чӣ бихӯрам ман лағлақ накунам. Э ман ай рӯзе тира гирифтам ку зиндагим ҳар рӯзум яхе рафтеса. Фаҳмидӣ? Ман конз ай дасти ту девона мешам, э баранам ку тош безор шудум ай дасти ту. Э дил ма гирифти аз ҷағ-ҷағ вағвағи ту. Кай ту дига зиндагӣ намекунам. Э ту худоро шукр бугу ман тира гирифтам. Агар ман тира намегирифтам, тира ҳеҷ ка намегирифт дар қишлоқ. Э ман як бачаи ҷавони зебои таноман. Э маро дар ҳамин кӯча ҳамин рӯзо занако мебинам ку як касш мебинам, ҳазор касш мегиреза. Э ҳамин ту? Ту шукр бугу ки ман тира гирифтам. Кӯча мебарам ҳамсоя мега ки ӯ чӣ хеле шояд дар шаҳр мебинам. Қошад намқа намқаи? Чӣ хеле? Созай ку? Қошад ранги рули велика. Чӣ? Ая чағалу ман. Э ман калите зиндагӣ намекунам дига ман мерам хонаи падарам. Хонаи тат мерай? Озӣ? Ман худмам ай ту безор шудам. Ма ира бигир аплика бира хонатон. Э! Бо чӣ мегӯй? Ира пули авис омадан намерасонам. Чӣ? Раҳим Продакшн. Сабук шудем, э? Рачка? Хара тайёр кардӣ? Мошинчара чи янгат ждат доро. Хулиган шуда, ҷамоат шуда, ҷамоат биёд хушб шаб. Духи куҷо овардӣ? Духи янга 14 феврал ин сол насбадака накард. Я духи када. Ина, ина, ина. Э, ира тез тез бишапем ки тамом нашава янгат бо қар мекунад. Мега духия нашапидӣ. Багажам. Лагуш каша уш. Багажам. Хоп, дига. Шукрада ба янгат. Нормально. О, дугонаҷон, чӣ хел шумо наст? Меша, раҳмат. О, ами хонаи бобом омадам қишлоқ, ба худо, и раҳошон иқа ҷазирай. И раҳошона мебини, и гии хара бин, гии гова бин да майдон. О, ба худо 100 бор аму шаҳр нағзае. Қап, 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 қап. Як, ду, се. Е, рӯд сафер қап. Қап, қап мегум. Биё, биё. Бе, иш, иш. Бо чанд мара мега дар қишлоқ шу мекунӣ. Ами чанд бор гуфтум права надори сувор наша. Оли ба правара нашида. Иш. Их, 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 иш. Бе, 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 чӣ зур мезанӣ? Ами права надори мегум, надори ҳай накӯ. Оли рушник дай. Бе, бе. Ана, рафтем. Мерем ози янгат қати во мехӯрем. Оли янгат қати мерем чақчақ мекунем. Рафтем. Тоги дадаш кадаш кла бача дер кардем. Оли мерем ҳама арӯси ма бо қаҳрноз мекунам. Уста, уста, уста. Чугир, чугир. Ҳай, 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 рафтем, рафтем, рафтем. Ака арӯсаби? Тур! Вай ака тай. Тормоз! На духтара, и тормоз буд. Ассалом, духтари хола. Дар ҷои кӯҳна одамои нав шинос намешем? Брайча бачои қишлоқ харсавор. Чё? И чӣ гуфт? Мега ки шумо бачаи харсавори қишлоқ. Бачаи харсавор? Қишлоқ? Ба филми хари моро таъриф кард. О, ин хари ма дар қишлоқ якумай, о, зурай. Эй! Гонкада якум ҷуда. Ман телефон надорам, хона тонол дар куҷо меси то рафтан та шинос шавем? Гӯш кун мара. Брай қафои кору бору ча. Дар шаҳр мара садҳо бачаҳо гап мезананд, ман писанд намекунам, ду харсавора писанд кунам. Бе, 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 бе. Ту моро бачаи қишлоқӣ гуфта механдӣ? Худо чӣ? Киртара харидай, ба ҳизор зуруш нарасидай. Э, мо чӣ гуфтӣ? Дар шаҳр қафои ма бачаҳо медаванд, я талпо бачаҳо. Э, ира ёд набро, чизи арзон айдумш ҳама медаванд. Занак! Зихи дамард бумонам радиоро ягон чӣ буга кука чӣ буроя як чор кани гӯш кинем чӣ гап пайда ниёда. Анами мусиқӣ нағз меда ки ман анами ман кор накардам ки ман анами мусиқӣ бировад беҳад овози шудаи бачаки ёш ҳофизи навҷавон ҳами хеле мехонад кори дилш мекана оли гӯш кунда. Фаррухи Неъмат. Бинандагони азиз, сомонаи Раҳим Продакшн ки акнун барномаҳои ҷолибу диданиро мақбули шумо гардонад. Нахуст барномаи худро эҳсоси дил ном намудааст. Меҳмони нахустинро бошад сарояндаи бисёр ҳам ҷавону пурэҷод Фаррухи Неъмат. Шуморо ба барнома хушомадед. Ё худоро шукр. Эй, зан қана чӯя брез кардем. Ах, худоро шукрам. Ин радиоро чӣ боло зада овозаш гум шуди хе? Намедонам ада. Я биёра бинем ша. Ай чӯй овозаш дамаш гирифта. Махилам қамкани бинем ира. Ҳеҷ кор карда боша ира нав ҳамин барандаш гапҳои қазиқ қазиқ гуфтаеса буд. Бовар ки роҳат кардем, яки овозш мон. Он ман ҳамира бинам да гиҷош чӣ гап шида боша? Қапқини? Э, ҳа! Занак? Омада. Э, ҳа! Занак? Омада. И барандаш кайҳо мурдай ку? Раҳим Продакшн. Ман ҳеҷ кара кор надорам, шама дар кордор нашавам. Ба саломатӣ залал дорад. Аввал салом алейкум, духтари хола. Алейкум. Ман ҳеҷ кара кор надорам, ҳеҷ кара кордор нашавам. Баъд гапта гап заканӣ. Чӣ фоида дора мира мехӯрӣ? Чӣ? Нағзаи мехӯрӣ, кайф мекунӣ. Ту медонӣ ки душмани ту амия? Чӣ? Арақ. Арақ душмани ман? Медонӣ чӣ? Бузурга медонӣ чӣ гуфтия? Бузурга гуфтия ромард касест ки аз душманаш метарсад. Фаҳмидӣ? Раҳим Продакшн.